ҳабиб нурмагомедов ва макс ҳолловей барои камарбанди қаҳрамони ҷаҳон дар якҳарбаи UFC 223 дар вазни то 66 килограмм рӯбарӯ хоҳанд шуд. қаҳрамони пештараи ҷаҳон дар ин вазр Конор МакГрегор фаъол нест ва аз ин рӯ тасмими ибтидоӣ ин буд ки Ҳолловей бо Тони Фергюсон қувваозмоӣ кунад. аммо ахиран Фергюсон ҷароҳат бардошта аз сабқат барои камарбанди қаҳрамонии ҷаҳон даст кашид. рӯзи чоршанбе Нурмагомедов ва Ҳолловей дар толори мусиқии ба номи Виллсбурги минтақаи Бруклини Нью-Йорк бо хабарнигорон суҳбат карданд. Дана Вайт, яке аз масъулони ин мусобиқа, бори дигар таъкид кард ки варзишгари пирӯз дар ин қувваозмоӣ на қаҳрамони муваққат, балки қаҳрамони комилҳуқуқи якҳарбаи UFC 223 дар вазни то 66 килограмм эътироф хоҳад шуд.